дар додгоҳи ҳарбии минтақаи Урали Русия мурофиаи додгоҳӣ парвандаи мавсум ба бандаи ФСБ дар Тюмень дар ҳоли анҷомёбӣ аст. ин гурӯҳи ходимони ҳифзи қонуни Русия дар куштори 53 нафар гумонбар мешаванд. қарор аст ҳукми додгоҳ дар рӯзҳои наздик содир шавад. ин гурӯҳи ҷиноие ки соли 2008 аз ҷониби снайпери ФСБ капитан Владимир Гилев ташкил шудааст, аз 6 нафар иборат буд, вале дар курсии айбдоршавандаҳо ҳоло танҳо 1 нафар Алексей Коротков ҳузур дорад. боқи аъзои гурӯҳ ё дар боздоштгоҳ дар шароити мармуз даргузаштанд ва ё дар фирор ҳастанд. ба ҷуз Гилев дар ҷиноятҳои мудҳиш Евгений Гладких, прапорщики ФСБ, Александр Кобылин, мураббии самбои ФСБ, Сергей Зазуля, афсари полис ва Сергей Сиников, 1 нафар шахси бекор гумонбар мешаванд. тафтишот тавонист 7 куштори аз ҷониби ин гурӯҳ содиршударо ошкор кунад. аз 7 қурбонии ин гурӯҳи ҷиноӣ аксаран иборат аз ходимони ФСБ 6 нафарашон шаҳрвандони Тоҷикистон буданд ки ҳамчун муҳоҷири корӣ дар Русия қарор доштанд. бандаи ходимони ФСБ дар Тюмень муҳоҷирони кории тоҷик қишре аз ҳама беҳуқуқ ва завфпазир дар Русияро мавриди ҳадаф қарор медод. бинобар шаҳодати Коротков соли 2010 ӯ ҳамроҳонаш як муҳоҷири кории тоҷикро боздошт ва ба ӯ костюм пӯшонида ба хотири тарс додан дар назди як тоҷири сокини Тюмень ин муҳоҷири тоҷикро қатл карданд. пас аз қатли муҳоҷири тоҷик дар пеши чашми соҳибкор аз ӯ 10 миллион рубл тамаъ карданд. додситон аз додгоҳ хостааст ки ба ҷуз аз Алексей Коротков ҳамаи дигар аъзои гурӯҳи ҷиноиро ба ҳабси якумрӣ маҳкум кунанд. додситон гуфт ки Алексей Коротков ба хотири ҳамкорӣ бо тафтишот ба 24 соли зиндон маҳкум шавад.